Салом алейкум. Дар ин дарс мо бо ҳамроҳи шумо физикаи синфи ҳафтро дида мебароем. Яъне ки он чизе ки дар физикаи синфи ҳафтум аст, мо ҳамаи мавзӯъҳои асосиро бо назария, формулаҳо ва мисолҳои ҳаётӣ дида мегузарем дар ҳамин дарс. Хуб, сар мекунем. Дар ин ҷо бошад, агар харитаи тамоми курс ҳаст, муқаддима, ченкунӣ, ҳаракат, қувваҳо, кор, қудрат, яъне ки тавоноӣ ва энергия. Дар ин ҷо бошад, агар модда зичӣ дорем, фишор ва моеъҳо ва такрори ҷамъ аст. Хуб, биёед бибинем ки физика чиро меомӯзад. Физика қонунҳои табиат ва ҳодисаҳои атрофи моро мефаҳмонад. Ҷисми физикӣ чист? Ҳар чизе ки шакл ва ҳаҷм дорад, масалан тӯб, китоб, об, ҳаво, инҳо ҷисмҳои физикӣ мебошанд. Ҳодисаҳои физикӣ: тағйирёбӣ бе табдили модда ба моддаи нав, ҳаракат, гармшавӣ, обшавӣ, рӯшноӣ. Қонунҳои физикӣ робитаи байни бузургиҳоро нишон медиҳанд ва имкон медиҳанд пешгӯӣ кунем. Хуб, дар ин ҷо оварда шудааст. Бибинед: табиат, мушоҳида, таҷриба, қонун, истифода. Бо чунин тарз, яъне ки мо аз назарияи физика чӣ кор мекунем? Ба таҷрибаи физика гузашта, аз ин мо истифода мебарем. Хуб, мегузарем ба бузургиҳои физикӣ ва воҳидҳо. Ҳар ченкунӣ аз адад ва воҳид иборат аст. Масалан, дарозӣ бо ҳарфи L-и англисӣ ишорат карда мешавад ва воҳиди ин бузургӣ бошад, агар метр ҳаст. Вақт бо ҳарфи T-и англисӣ ишорат карда мешавад ва воҳидаш сония мебошад. Масса бо ҳарфи M ва воҳидаш килограмм ҳаст. Ҳаҷм бо ҳарфи V воҳидаш метри кубӣ ҳаст ё литр. F ин қувва ҳаст ва воҳидаш бошад, агар ньютон мебошад. Фишор бо ҳарфи P-и майдаи англисӣ мо ишора мекунем ва воҳидаш паскал аст. Дар системаи Си воҳидҳо ягонаанд, то натиҷаҳо дар ҳама ҷо якхела фаҳмида шаванд, яъне ки дар тамоми олам. Мисол: L баробари 2 метр, яъне ки дарозӣ, вақт баробари 5 сония, масса баробари 0,4 килограмм. Мебахшед. Хуб, асбобҳо ва хаттугии ченкунӣ. Хаткашак дарозӣ, яъне ки дарозиро чен мекунад, тарозу масса, соат вақтро, мензурка ҳаҷмро, яъне ки ин мензурка мебошад аҳамиятиҳата, ин ҳаст мензурка. Хуб, ин ҳаст динамометр, яъне ки қувваро чен мекунад. Ин ҳаст динамометр. Ин ҳаст штатив. Биёед дар ин ҷо бинависем. Ин ҳаст штатив. Ин бошад, агар тарозу. Мана тарозуро мебинем. Ин тарозу. Хуб, натиҷаро мо чӣ кор мекунем? Бо воҳид ва бо назардошти тахминӣ хаттогӣ менависем, яъне ки натиҷа бо чунин тарз ишора меёбад. Хуб, дар дарси танҳоӣ мо дар бораи ҳамин чиз гап зада будем, яъне ки чӣ гуна мо чӣ кор кунем, бояд аз истифодабарии хаткашак натиҷаро гирем, яъне ки бо воҳид ва бо дар назардошти тахмини хаттогӣ. Хуб, мебинед, ва бояд ки дар синфи ҳафт ин чизҳоро мо чӣ кор кунем? Карда тавонем. Сохти модда, молекулаҳо ва атомҳо. Ҳама ҷисмҳо аз заррачаҳои хеле хурд сохта шудаанд. Молекулаҳо пайваста ҳаракат мекунанд. Ҳарорат ки баланд шавад, ҳаракати онҳо низ тезтар мешавад. Байни молекулаҳо фосила вуҷуд дорад. Бинобар ин модда метавонад фишурда ё васеъ шавад. Хуб, заррачаҳо ҳамдигарро ҷазб ва тела медиҳанд. Ин хусусияти сахтӣ, моеъӣ ва газиро мефаҳмонад. Яъне ки дар ёд дошта бошед, ки ҳамаи ҷисмҳо се шакли агрегатии моддаро доранд. Яъне ки ин ҳаст газ, моеъ ва ҷисми сахт.
خب یعنی که ماده از چی عبارت است؟ ماده از ذرچه ها حرکت میکنند و با یکدیگر در اطراف چیکار دارند؟ تاثیر متقابل دارند. دیفوزیا خود از خود آمیخته شدن ذرچه های ماده ها می باشد. بوی عطر در هوا پهن می شود، سیاهی در آب آمیخته می شود. این دیفوزیا است. مثال در اینجا آورده شده است. در گازها دیفوزیا تیز، در مایع ها سست‌تر، در جسم های سخت خیلی سست می گذارد. با بلند شدن حرارت دیفوزیا تیز می شود، زیرا молекулаҳо тезтар ҳаракат мекунанд. хоб бинед ки ҳаракат агар баланд шуд, суръати диффузия низ тез мешавад. ҳолатҳои модда, яъне ки мо гуфта будем сахт, моеъ ва газ. се ҳолати асосии модда мебошад. ҷисми сахт шакл ва ҳаҷми худро нигоҳ медорад. моеъ ҳаҷми худро нигоҳ медорад, вале шакли зарфро мегирад. газ ҳам шакл ва ҳам ҳаҷми зарфро пур мекунад, фишурда мешавад. ин се қисмро бояд шумо аз ёд донед. хоб ҷисми сахт аст, моеъ ҳаст ва газ, яъне ки фосила ва озодии ҳаракат зиёд мешавад. бинед ки агар мо аз ҷисми сахт ба ҷисми газӣ гузарем, яъне ки ҷисми газӣ гуфта яъне ки ба ҳолати газӣ гузарем, фосила ва озодии ҳаракати заррачаҳо зиёдтар мешавад. масса ва ҳаҷм. масса миқдори моддаро тавсиф мекунад, ҳаҷм ҷои ишғолшударо. масса бо тарозу чен карда мешавад ва бо м, чӣ гуна ки гуфтем, ишора мегардад. ҳаҷми ҷисми мунтазамро аз формулаҳои геометрӣ меёбем. ҳаҷми ҷисми номунтазамро бо мензурка чен кардан мумкин аст. барои моеъҳо бошад, агар 1 литрин баробари 1 десиметри кубӣ мебошад ва дар инҷо мебинед бо чунин тарз мо ба метри кубӣ гардонида метавонем ва мисолҳо дар инҷо низ оварда шудаанд. хоб яъне ки дар инҷо мо чӣ гуна ҳаҷми ҳамин ҷисми сахтро муайян мекунем бо ёрии мензурка ва бо чӣ гуна мо чӣ кор мекунем, массаро муайян мекунем. хоб мегузарем ба зичии модда. зичии модда бо ҳарфи ро ишора карда мешавад бо чунин тарз ва ро баробари масса тақсими ҳаҷм мебошад. зичӣ нишон медиҳад ки дар 1 метри кубии модда чӣ қадар масса ҳаст. воҳиди зичӣ дар системаи Си килограмм тақсими метр кубӣ ҳаст. дар масъалаҳо баъзан грамм ва сантиметр кубӣ низ истифода мешавад. ҷисмҳои якҳаҷм кадоме массае бештар дорад, зичии он бештар аст. хоб агар бибинед дар инҷо як тахтачае оварда шудааст. дар инҷо агар фикр кунем чӣ аст, як ҷисми металлӣ ҳаст. агар мо фарз кунем ки ҳаҷми онҳо якхела бошанд, агар мо ҳаминро дар тарозу чен кунем ё бо дастонамон агар фаҳмиданӣ бошем кадом ҷисм вазнинтар аст, мо дар инҷо мефаҳмем ки ҷисми металлӣ вазнинтар аст. онҳо як ҳаҷм доранд ва аз сабабе ки ҷисми металлӣ зичии зиёд дорад, аз ҳамин сабаб дар дасти мо ҷисми металлӣ вазнинтар мегардад назар ба ҷисми тахтагӣ, ки дар инҷо оварда шудааст. масалан бо ҳамин тарз мо мефаҳмем ки кадом ҷисм зичии бештар дорад. хоб дигар формулаҳои зичӣ бо чунин тарз оварда шудаанд, яъне ки зичиро ишора кардем. формула зичиро бо м мо ишора кардем, яъне ки м баробари зичи зарби ҳаҷм мегардад ва дар инҷо низ бо ҳаҷм мо ишора кардем, яъне ки ҳаҷмро ёфтем дар инҷо. хоб ҳаракати механикӣ. ҳаракат тағйир ёфтани мавқеи ҷисм нисбат ба ҷисми дигар аст. ҷисми ҳисоб ҷисмест ки нисбат ба он ҳаракатро меомӯзем. траектория
خطе ки ҷисм ҳангоми ҳаракат тай мекунад. Роҳ дарозии траектория. Ҷои вазкунӣ самти аз нуқтаи аввал ба охирро нишон медиҳад. Ҳаракат ҳамеша нисбӣ аст. Яъне ки чӣ маъно дорад? Агар фарз кунем, масалан, дар ин ҷо координата мегӯянд, яъне координатаи вақт биёед монем дар ин ҷо вақт ва дар ин ҷо x, яъне ки 0. ва аз ин ҷо ҳаракат кунад бо чунин тарз, яъне ки мо аз нисбии 0 чӣ кор мекунем? Ҳамин ҳаракатро чен мекунем. Яъне ки мо бояд як нуқта дошта бошем, ки ин ҳаракатро бо ҳамин нуқта муқоиса кунем. Яъне ки нуқтаи 0 ҳаракат намекунад ва ҷисми мо бошад агар ҳаракат мекунад. Ва бо ҳамин тарз мо чӣ кор мекунем? Мебинем ки ҳамин ҷисми мо бо чӣ гуна суръат ҳаракат мекунад. Агар вақте ки ҳам нуқтаи 0 ва ҳам ҷисм ҳаракат кунад, дар ин ҷо мо намедонем ки ҷисми мо бо чӣ гуна суръат ҳаракат мекунад. Вале мо ёфта метавонем бо чӣ гуна суръат ҳаракат мекунад, вале ин камтарак кори моро душвор мекунад. Барои ҳамин ки осон кунем, дар синфи 7 мо фақат фарз мекунем ки аз нуқтаи 0 чӣ кор мекунад? Ҳамин ҷисми мо ҳаракат мекунад. ҳозир мо ин чизро дида мебарем. Суръат ва ҳаракати яхела. Суръат нишон медиҳад ки ҷисм дар як воҳиди вақт чӣ қадар роҳ мегузарад. ҳаракати яхела. Ҷисм дар вақтҳои баробар роҳи баробарро мегузарад. Суръати миёна барои тамоми роҳ ҳисоб мешавад. Воҳидҳо бошад метр тақсими сония ё километр тақсими соат. Ва формулаи суръатро дар ин ҷо оварда шудааст. Бояд ин формулаҳоро аз ёд донем. Хоб, графикои ҳаракат. Бинед, дар графики ҳаракат мо чӣ дорем? Роҳи тай карда меҳвари y мешавад, яъне ки чӣ гуна гуфтем дар он ҷо ва вақт, яъне ки дар ин ҷо t мешавад ба ҷои x ва дар ҷои y бошад агар мо s-ро мегузорем. Дар он ҷо мо низ инро ишора карда будем. Хатти рост дар графики s аз t маънои ҳаракати яхеларо дорад. Ҳар қадар график нишебтар бошад, суръат ҳамон қадар калонтар ҳаст. Яъне ки бо чунин тарз. Агар бо чунин тарз бошад агар, суръат хело ҳам кам аст, бо чунин тарз бошад агар, суръат хело ҳам зиёд аст. Инро мефаҳмонад. Хоб, инерсия ва масса. Инерсия хусусияти ҷисм барои нигоҳ доштани ҳолати оромӣ ё ҳаракати ростхатта мебошад. Агар қувваҳои беруна набошанд ё баробар шаванд, ҷисм ҳолати худро нигоҳ медорад. Яъне ки ҳаракати ростхаттаи худро суръаташро гум намекунад ва ё ҷисм ҳамеша дар ҳолати оромӣ қарор дошта мемонад. Масса ченаки инерсия аст. Масса калон бошад, тағйир додани ҳаракат душвортар аст. Мисол, мусофир ҳангоми тормози автобус ба пеш майл мекунад. Яъне ки агар мо гӯем нисбати замин, ин мусофир ҳаракаташро давом медиҳад. Вале нисбати автобус ҳаракаташ чӣ мешавад? Ҳаракат қатъ мегардад. Хоб, агар масса зиёд бошад агар, инерсия низ зиёд мешавад. Қувва чист? Қувва бо F ишора карда мешавад. Бояд мо гӯем қувва сабаби тағйири суръат ё шакли ҷисм мебошад. Ва воҳиди қувва ньютон аст. Қувва вектор аст. Бузургӣ, самт ва нуқтаи таъсир дорад. Яъне ки бибинед дар ин ҷо, яъне ки самти қувваи дасти мо ба он тараф равона шудааст. Хоб, ва нуқтаи таъсир дорад, чунон ки мебинед, ва самт дорад, яъне ки самташ бо самти дасти мо туғрӣ мегирад. Хоб, яъне ки векторро бо чунин тарз ишора мекунанд, яъне ки ин вектори қувва аст. Ин вектори қувва аст. Хоб, қувваро бо динамометр чен мекунанд.
пружина бештар кашида шавад, қувва зиёд аст. яъне ки 1 ньютон қувваи тахминан вазни 100 граммро дорад. қувваи вазнинӣ ва вазн. замин ҳамаи ҷисмҳоро ба тарафи маркази худ ҷазб мекунад. қувваи вазнинӣ ба ҷисм таъсир мекунад. яъне ки бинед қувваи вазнинӣ F баробари mg аст. F баробари mg ҳам g ин шитоби ҳафтиши озод аст. дар аксар вақт мо g-ро 10 ньютон тақсими килограмм мегирем. вазн яъне ки вазни ҷисм бо ҳарфи P калон ишора карда мешавад. қувваи ҷисм ба тагякгоҳ ё овезон таъсир мекунад. дар ҳолати оромӣ P баробари mg мебошад. яъне ки дар ин ҷо бояд шумо формулаҳоро дар ёд дошта бошед. ин ҳаст қувваи вазнӣ, ин ҳаст вазни ҷисм. хуб, қувваи ҷандирӣ. ҳангоми деформатсия, яъне ки ҷисм қатъ мешавад, мо қатъ мекунем ҷисмро. дар ҷисм қувваи баробаркунанда, барқароркунанда, яъне ки ҳамон қуввае ки бар зидди қувваи мо пайдо мешавад, ана ҳамин қувваро чӣ кор мекунанд? қувваи чандирӣ мегӯянд. деформатсия тағйири шакл ё андозаи ҷисм, кашиш, фишурдан, хам кардан. Масалан, мо дар ин ҷо мебинем ки динамометр аз чӣ иборат аст? Аз пружина иборат аст. яъне ки мо қувваро мегузорем ба динамометр, динамометр пружин дорад. ва дар ин ҷо ҳамин пружинаи динамометр чӣ мешавад? кашиш мехӯрад ва дар ин ҷо қувваи чандирӣ ҳосил мегардад. қувваи чандирӣ бо самти барқарор шудани шакли ҷисм равона мешавад. динамометр аз қувваи чандирии пружина истифода мебарад. ва формулаи қувваи чандирӣ бошад агар F баробари K делта X мебошад. дар ин ҷо делта X бошад агар x2 мешавад тарҳи x1. x1 ин ҳолати аввалаи дарозии ҳамин пружина аст ва x2 аллакай мо қувваеро гузоштем ва мебинем ки ин пружина дарозтар шудааст. яъне ки x2 баъд аз қувва гузоштан аст дарозии пружина, x1 бошад агар то қуввагузорӣ дарозии пружина ҳаст. хуб, қувваи соиш. соиш ҳангоми лағжиш ё ҳаракати ҷисмҳо дар рӯи ҳамдигар ба вуҷуд меояд. қувваи соиш бар зидди ҳаракат ё кӯшиши ҳаракат равона мешавад. соиш метавонад фоиданок бошад. роҳ рафтан, масалан, агар қувваи соиш намешуд, мо роҳ рафтан наметавонистем. тормоз навиштан. соиш метавонад зараровар бошад. фарсудашавӣ, гарм шудани деталҳо, онро бо равған ё подшипник кам мекунанд. яъне ки ду тараф дорад, ҳам метавонад ки зараррасон бошад, ҳам метавонад ки безарар бошад. қувваи соиш бо чунин формула ишора карда мешавад, яъне ки F баробари метавонем гӯем μn. модели оддӣ. яъне ки ҳозир бинем кани дар ин ҷо дорем, дар ин ҷо мо надорем. хуб, биёед ман камтарак фаҳмонам. мю ин коэффициенти қувваи соиш аст. яъне ки коэффициенти соиш мебошад. биёед бо чунин тарз менависем. коэффициенти соиш n баробари дар ин ҷо мешавад реаксияи такягоҳ, ин низ баробари mg ҳаст. яъне ки дар хотир доред. хуб, ҷамъ кардани қувваҳо. агар ба ҷисм якчанд қувва таъсир кунад, натиҷаашон қувваи баробаркунанда аст. қувваҳои ҳамсамт ҷамъ мешаванд. яъне ки ин чӣ маъно дорад? ҳозир мо масалан як даст мондем. масалан ин қувваи якум бошад агар, боз як дасти дигарро биёрем, дар ин ҷо гузорем ва бо ин даст низ ба он тараф чӣ кор кунем? ин динамометрро бикашем. ба ин мешавад F2. хуб, яъне ки мо ду қувва гузоштем ва бибинед ки F1 ва F2 ба тарафи чап ҳаракат мекунанд. яъне ки инҳо дар ин ҷо чӣ мешаванд? ҷамъ мешаванд. агар вақте ки қувваи мо ба тарафи чап ҳаракат мекард, масалан қувваи се, дар ин ҷо бошад агар онҳо тарҳ мешуданд. яъне ки аз қувваи бештар қувваи камтарро мо тарҳ мекунем.
агар натиҷаи қувваҳо сифр бошад, ҷисм ором мемонад ё якхела ҳаракат мекунад. Масалан, агар бибинед, агар қувваи F3 баробари қувваи F2 ва F1 бошад, агар дар ин ҷо кашиш якхела мешавад, яъне ки ҳам аз тарафи чап, ҳам аз тарафи рост бо як хел қувва мо чӣ кор карда истодаем? Кашида истодаем ҳамин динамометрро. Барои ҳамин ин тахтачаи мо аз ҷояш намеҷумад, барое ки ин ду қувваи мо ҳам аз тарафи рост, ҳам аз тарафи чап ҳамдигарро чӣ кор карда истодаанд? Баробар карда истодаанд. Яъне ки дар ин ҷо мо ба мувозинати ҳамин тахтача меоем. Фишори ҷисмҳои сахт. Фишор аз қувва ва майдони такя вобаста аст. Бибинед, фишор нишон медиҳад ки қувва ба ҳар воҳиди майдон чӣ қадар таъсир мекунад. Майдони такя калон бошад, фишор кам мешавад. Масалан, лижа пойафзоли барфӣ. Яъне ки барои чӣ инҳоро калон мекунад? Барои он ки қувва ба сатҳи барф камтар шавад. Масалан, агар бибинед мехро, агар яъне ки сатҳ кам бошад, агар дар ин ҷо чӣ мешавад? Қувва, фишор зиёд мешавад. Барои ҳамин мо ин мехро ба чӯбе зада метавонем. Нуги мех майдони масоҳати хурд дорад, бинобар ин фишор калон мешавад. Ва формулаи фишор бо чунин тарз оварда мешавад. Ва воҳиди фишор ин паскал мебошад. Паскал ҳаст, яъне ки паскал ин баробари ньютон тақсими метри квадратӣ мебошад. Хоб, S ин масоҳат аст, F ин чӣ аст? Қувва ҳаст. Фишори моеъҳо ва газҳо. Моеъ ва газ фишорро ба ҳамаи самтҳо мерасонанд. Дар моеъ фишор бо чуқурии зиёд мешавад, зеро қабатҳои болои ба он таъсир мекунанд. Фишори гидростатикӣ аз зичӣ, Ж ва чуқурӣ вобаста аст. Дар як чуқурӣ фишор ба ҳама самтҳо якхела аст. Яъне ки бо чунин тарз фишори гидростатикиро мо ифода мекунем. Яъне ки ро дар ин ҷо зичи моеъ ҳаст. Яъне ки агар мо дар об қарор дошта бошем, зичи обро мегирем. Жи ба мо ҳамавақт да ҳаст. Ва ин чуқурӣ дар кадом чуқурии об, яъне ки мо қарор дорем. Боз бибинем ки дар ин ҷо ҳаст, дар ин ҷо нест. Хоб биёед мо камтар якдига мефаҳмонам. Хоб бибинед, дар ин ҷо агар як бассейни бо чунин тарз бошад, агар як чуқурӣ бо чунин тарз бошад ва дар ин ҷо об аст, яъне ки об аст. Хоб, бибинед, масалан, мана ҳамин чуқурӣ 10 метр бошад, 10 метр бошад агар, ва бояд мо чӣ кор кунем? Фишорро дар ана ҳамин нуқтаи чуқурии ана ҳамин бассейн ё дарёча ё бема чӣ кор мекунем? Бибинед, чуқурӣ ин ҳаст 10 метр. Бояд мо фишорро ёбем. Жи мешавад, дар ин ҷо ро дорад ва дар ин ҷо аш дорад. Хоб, бибинед, зичии об ин 1000 килограмм тақсими метри кубӣ мебошад. Зарб мезанем ба жи. 10 ньютон тақсими килограмм мебошад. Зарб мекунем ба 10 метр. Хоб, бибинед, ньютон аст, килограмм ба килограмм меравад, метр ба метри кубӣ меравад. Дар ин ҷо метри квадратӣ мемонад ва мешавад чанд мешавад? Биёед зарб кунем. 10 ба 10 зарб 100 мешавад. Бо 2 нолики дигар дабайд мекунем. 1 2 3 мешавад ва 1 2 мешавад. Ньютон тақсими метри квадратӣ мешавад. Яъне ки агар ньютон тақсими метри квадратӣ бошад, агар ин мешавад паскал. Хоб, бибинед, дар ин ҷо 100,000
паскаль аст. Ё мо метавонем ки инро чикор кунем 100 килопаскаль нависем. бо ҳамин тарз мо чӣ кор мекунем? Ҳисоб мекунем. Агар дар ин ҷо биёбем, масалан фарз кардем ки аз ҳамин нуқтаи мо то ҳамин нуқта, аз нуқтаи болои об то ҳамин нуқта 5 метр бошад. 5 метр бошад, ба ҷои аш мо 5-ро мегузорем ва ҳисоб мекунем. Ман фикр мекунам ки шумо ин чизро ҳисоб карда метавонед ва ҷавобашро метавонед ки нависед дар комментариҳо. хуб, қонуни Паскал. Фишор ба моеъ ё газ дода шуда ба ҳама самтҳо баробар интиқол меёбад. Чӣ гуна? Ҳозир мо мебинем. Қонун барои моеъҳо ва газҳои дар зарф пӯшида дуруст аст. Прессҳои гидравликӣ ва тормози мошин аз ҳамин қонун истифода мебаранд. Поршени калон бо қувваи калон боло меравад, агар фишор яхела интиқол ёбад. Бибинед ки дар ин ҷо мо чӣ дорем? Прессҳои гидравликӣ. Яъне ки бо як қувваи хурдакак мо як мошини калонро чӣ кор мекунем? Бардошта метавонем. Чунки ҳамин фишор ба ҳамаи самтҳо яхела равона мегардад дар ин ҷо. Ва мо аз ин формула истифода мебарем. Яъне ки бинед, масалан мегирем F1, ин F1 ҳамин қувваи дасти мо мебошад ва масоҳати яна ҳамин чиз бигузор S1 бошад ва дар ин ҷо бинед ки ин S2 мешавад ва ин чӣ мешавад? F2 мешавад. бале, F2 мо хурд аз F1 мешавад, вале чӣ кор мекунад? Бо ҳамин тарз бо як қувваи хурдакак мо як чӣ метавонем? Мошини ки массаш хело ҳам зиёд аст бардорем. Мо аз ин формула чӣ кор мекунем? Истифода мебарем. хуб, зарфҳои пайваст. Дар зарфҳои пайваст моеъи яхела сатҳи яхела мегирад. Агар дар шохаҳои зарф як моеъ бошад ва фишори беруна яхела бошад, сатҳҳо баробар мешаванд. Ин принсип дар обченкунак, гидростатика ва сохтмони системаҳои об истифода мешаванд. Моеъҳои гуногун сатҳи гуногун гирифта метавонанд, зеро зичияшон фарқ мекунад. хуб, биёед камтарак ман низ дар ин ҷо фаҳмонам чӣ маъно дорад, яъне ки зарфҳои пайваст. Онро бо чунин тарз мо ишора карда метавонем. хуб, бибинед, агар мо инро пури об кунем, ана ҳамин зарфро, яъне ки дар ин ҷо аз ин ҷо об пур карда метавонем ва аз ин ҷо ҳам, яъне ки зарфҳои шохагин мегӯянд. ва дар ин ҷо бинед ки об аста, об дар як чӣ аст? Дар як сатҳ мебошад. ва дар ин ҷо мо чӣ дорем? Фишор дорем. Фишори А дар ин ҷо аст, фишори Б. ва дар ин нуқта бошад дар сатҳи яхела фишорҳо чианд? Баробар ҳастанд. Масалан фишори С баробар мешавад ба фишори Д. хуб, биёед бинависем фишори А баробар аст ба фишори Б. дар ин ҷо ҳаст обро мо гузоштем ва фишори С баробар аст ба фишори Д. хуб, барои чӣ ин лозим аст? Барое ки дар оянда бо чунин масъалаҳо метавон рӯбарӯ гашт. Агар касоне ки мехоҳанд физикаро омӯзанда. ва фишори гидростатикиро мо медонем баробари чӣ аст? Ро ЖH. хуб, бибинед ки дар ин ҷо рои 1 ЖH1 баробар мешавад ба рои 2 ЖH2. ва ё АБ метавонем ба ҷои 1 ва 2 гузорем, яъне ки 1 баробари А бошад, 2 баробари Б бошад. ЖЖ ихтисор мешаванд ва мо ин формуларо метавонем ҳосил кунем дар ин ҷо. хуб, мегузарем ба фишори атмосферӣ. ҳаво масса дорад ва ба ҷисмҳо фишор меорад. Атмосфера қабати ҳавои гирди замин аст. Он ҳамаи ҷисмҳоро фишор медиҳад. фишори атмосфераро барометр чен мекунад. дар ёд доред, бо баландӣ фишори атмосфера кам мешавад, зеро устуни ҳавои болои
мо кӯтоҳтар аст. Яъне ки агар мо бо баланд баромадан гирем, агар заррачаҳои хурди ҳаво кам мешаванд. Хоб, озмоиши Торричелли, опити Торричелли чӣ гуна аст? Яъне ки дар ин ҷо бинед, агар Торричелли чӣ кор мекунад? Дар ин ҷо аст? Дар ин ҷо нест? Хоб, биёед ман камтарак мефаҳмонам. Торричелли мегирад як чунин стуни оинашаклро, дар ин ҷо симоб мерезад дар ин стун ва ин симобро мегирад, бо ҳамин найча шиша метавон гуфта, чапа мекунад дар зарфе ки симоб аст. Симоб бо чунин тарз ишора карда мешавад ва бо чунин тарз ин найча шишаро мерезад. Яъне ки ин тарафи найча шиша маҳкам аст, дар ин ҷо симоб аст ва аз ин ҷо симоб мерезад ва Торричелли ҳисоб мекунад ҳамин баландии симоб ин баробари 760 миллиметр мебошад. Яъне ки 760 миллиметр аст. Барои ҳамин мегӯянд 760 миллиметри стуни симобӣ. Хоб, дар ин ҷо ҳаст шаклҳои ченкунӣ бо сантиметр буд дар он вақт ва ҳисоб карда баромад, ки ҳамин корро агар кунем, ин 760 миллиметри стуни симобӣ мешавад ва дар атмосфера бошад, агар 101-300 паскал мешавад. Хоб, бибинед, ки дар ин ҷо об ҳаст ва вақте ки мо инро чапа мекунем, дар ин ҷо ҳамин варақи мо дар стакан часпида меистад. Дар ин ҷо об аст ва яъне ки фишори атмосфера аз ин тараф ҳамин варақи моро зер мекунад. Қувваи Архимед, бибинед, ки дар об қувваи Архимедӣ аст. Ба ҷисми дар моеъ ё газ ғӯтонидашуда қувваи болораванда, яъне ки қувваи Архимедӣ таъсир мекунад. Қувваи Архимед ба боло равона мешавад. Он ба вазни моеъ баробар аст, ки ҷисм ҷояшро ишғол мекунад. Киштиҳо шино мекунанд, зеро қувваи Архимед вазни онҳоро мувозинат мекунад. Ин ҳаст формулаи қувваи Архимед. Зичии моеъ ж шитоби афтиши озод ҳаҷми ғӯтонидашудаи ҷисм. Ва бибинед, ки ҳамавақт ҳамин қувваи Архимедӣ ба боло равона шудааст ва қувваи вазнинӣ дар ин ҷо ба поён равона шудааст. Яъне ки агар мо ин қувваро баробар кунем, яъне ки мешавад қувваи Архимедӣ дар ин ҷо рӯи моеъ мешавад ж ва ҳаҷми ғӯтонидашуда баробар мешавад ба mg ба массаи ҳамин ҷисм ва шитоби афтиши озод, яъне ки ин аст қувваи вазнинӣ. жҳоро ихтисор мекунем ва рӯи моеъ баробар мебахшед зарби ҳаҷми ғӯтонидашуда баробари массаи ҳамин чӣ мешавад? Массаи ҳамин ҷисм мешавад. Хоб, мегузарем ба шиноварӣ ва ғарқшавӣ. Кай ҷисмҳо ғарқ мешаванд ва кай ҷисмҳо ба боло мебароянд ба об. Агар қувваи Архимедӣ зиёд бошад аз вазни ҷисм боло мебарояд. Агар қувваи Архимедӣ ва вазни ҷисм баробар бошанд, ҷисм дар мувозинат мемонад ё шино мекунад. Агар қувваи Архимедӣ кам бошад аз вазни ҷисм, то ҷисм ғарқ мешавад. Хоб, яъне ки дар ин ҷо бинед, зичии ҷисм аст, зичии моеъ ва кай шино мекунад ва кай шино намекунад. Яъне ки мо ҳамвақт дар ёд дошта бошем, агар зичии ҷисм аз зичии моеъ хурд бошад, то дар ин вақт ҷисми мо ба боло баромада шино мекунад. Агар зичии ҷисми мо аз зичии ҷисми моеъ зиёд бошад, дар ин ҷо ҷисм ғарқ мешавад. Масалан,
زیچی اوهان یعنی که معنی این چیز اوهان است. زیچی اوهان از زیچی مویه زیاد است برام غرق می شود. کار مکانیکی کار وقت اجرا می شود که قوه جسم رو به مسافت کشاند. یعنی ببینید که چگونه ما چیکار میکنیم، یک قوطی رو به یک جای میکشونیم، یعنی که ما کار رو اجرا میکنیم. کار مکانیکی با حرف ای شروع می شود، واحدش جول می باشد. اگر قوه به سمت حرکت روانه باشد با چنین فرمولا استفاده می شود، یعنی که قوه ضرب S، یعنی که این S در اینجا آن همین راه طی کرده یعنی همین جسم می باشد، یعنی که واحدش متر هست. اگر کوچیش نباشد کار صفر است، حتی اگر قوه صرف شود. یعنی که حتما باید ما چی باشد، یک کوچیش داشته باشیم، یک راهی طی کرده همین جسم باید با ما باشد. خب توانایی این هست قدرت. توانایی نشان میدهد که کار در چقدر وقت اجرا می شود. توانایی یا قدرت با N یا P اشاره می شود، واحدش وات می باشد. دو دستگاه کاری یخلا کنند، اون که زودتر اجرا می کند توانایی بیشتر دارد و توانایی یک وات برابر یک جول تقسیم ثانیه می باشد. فرمولای توانایی این هست، ببینید. خب یعنی که کار تقسیم وقت این هست توانایی. این رو در یاد دارید. انرژیا و مکانیکا. انرژیا کینتیکی به حرکت وابسته است. در یاد دارید. جسم تیزتر اگر حرکت کند انرژیا بیشتر دارد. انرژیا پتانسیلی به موقع یا دیفرماسیون وابسته است. جسمی بلند برداشته پروژینه فشرده، یعنی که اگر جسم در بالا قرار داشته باشد، مثلا самолет، هواپیما، در اینجا هواپیما انرژیا پتانسیلی دارد. اگر هواپیما هم وقت، самолет هم وقت حرکت میکند. اگر ما پرواز هواپیما رو بینیم، در اینجا ما میفهمیم که هواپیما هم انرژی پتانسیلی دارد، هم انرژی کینتیکی، چون که هواپیما هم حرکت کرده است و هم در بالا قرار دارد. مثلا ماشین انرژی پتانسیلی ندارد نسبت زمین، چون که در زمین حرکت میکند. در وقت حرکت انرژی کینتیکی دارد. انرژیا این قابلیت اجرا کردن کار است. در سیستم های ایدئالی انرژیا از یک نمود به نوع دیگر میگذارد ولی گم نمی شود. خب انرژیا پتانسیلی با چنین فرمولا اشاره کرده می شود و انرژیا کینتیکی با چنین فرمولا، یعنی که و این سرعت است. در اینجا کینتیسک انرژیا میگویند انرژیا کینتیکی برابر mv کвадрат تقسیم 2 انرژیا پتانسیلی mgh. خب ماشین های ساده کار ما رو آسان میکنند ولی قانون انرژیا رو نمیشکنند. فیشنگ، بلوک، چرخ و محور همواره مویل، ویند و کلین نمونه های ماشین های ساده اند. آنها میتوانند قوه رو کم کنند اما مسافه حرکت زیاد می شود. ماشین ساده کار رو برد نمی کند، فقط شکل استفاده قوه رو عوض می کند. برد در قوه زیاد شدن مسافه است. فیشنگ و شرایط موازنت و یا شرط موازنت. فیشنگ جسمی سخت است که میتواند در اطراف تکیهگاه چرخ زند. کتف قوه مسافه از تکیهگاه تا خط تاثیر قوه. برای موازنت مومنت قوه ها باید برابر باشد. کتف کلان امکان میدهد با قوه خرد بار کلان برداشته شود. خب فرمولش در اینجا آورده شده است، ببینید. خب در اینجا ما لکای کوفیسیانت کاری فایده‌ناک داریم. بیاید من کمترک نشون میدهم، یعنی که این فیشنگ است. این چیز رو ما فیشنگ میگوییم. یک خطی راستی که من کشیدم، یعنی که چوب است، چوبی درازی سخت که شکسته نمیشود، یعنی که ما این رو فیشنگ مینامیم. خب بیاید در اینجا اگر ما یک قوه رو نصب کنیم، یعنی که ببینید در اینجا قوه 2 باشد، در اینجا قوه 1 است.
дар ин ҷо нуқтаи О ҳаст. Бибинед, яъне ки китфи қувва ҳаст ба мо. Китфи қувва ин аз ҷойи таъсири қувва то такягоҳ мебошад. Яъне ки ана ҳамин нуқтаи О ин такягоҳ ҳаст. Яъне ки китфи қувва ин аз ҷойи қувва то такягоҳ. Ин L1 мешавад ва аз такягоҳ то қувваи 2 ин L2 мешавад. Ва чунин формуларо мо чӣ кор мекунем? Ҳосил мекунем. Яъне бибинед ки дар ҳамин ҷо ана ҳамин фишанг дар ҳолати мувозинат қарор дорад. Хуб, мегузарем ба коэффициенти кори фоиданок. Ҳар мошини воқеӣ қисми энергияро бо гармӣ ва соиш талаф медиҳад. Кори пурра ҳамаи кори сарфшуда, кори фоиданок қисми воқеан лозима аст. Коэффициенти кори фоиданок ва ё КПД мегӯянд аз 100% кам ё ба 100% наздик аст, вале аз он зиёд намешавад. Барои баланд кардани коэффициенти кори фоиданок ё КПД соиш ва талафоти энергия кам мекунанд. Ва коэффициенти кори фоиданок бо чунин формула истифода ва нишон дода мешавад. Яъне ки А ин кори фоиданок аст ва Ай пурра ин кори пурра аст. Хуб, ҳарорат ва гармӣ бошад. Агар ин аллакай синфи 8 аст, мо ин мавзӯъҳоро дар синфи 8 мегузарем. Агар суол бошад дар комментариҳо нависед. До дарси дигар.